даст ба модаро зада режими ҳайвони Эмомалӣ Раҳмон мегӯн иқаб беномусиро ман ё интизор набудам мегӯн бо Хитой рафта пеши шуш Синзинпин бо ягон порчаи замини дигара мегӯн бо ягон порчаи замини дигара нафурӯша ё ягон кӯни тиллои дигара ната ба Хитой ё бо 500-600 миллион доллари дигар қарз мегиролӣ. наздики уже ман устод ами хафа медам ки Раҳмон аида бо сахт мешава ӯ даже ам компютерра биад ҳафта пас компютерам даже мегиранд мебаранд барои ки ино вақти заволи ҳукумат меган сага аҷалаш ки расид дар девори масҷид мемезад ана ман намира гуфтани бародар ана мира ман гуфтанам ки мешуша ана мира ки вақти саги Раҳмон фақати саги СС саги озодаву саги яъне Рамазон Раҳимзода аҷалшон ки расидагиай дар девори масҷид меам та шоша кайсан ин номусай барои мо зан хати қирмизай барои ҳамоқа бори дигар гуфтаисам ки ин корое ки ино анҷом додайсан ино хатҳои қирмиза гузаштаисанд бори дигар мегӯм ба он услубое ки кавқозиҳо анҷом додайсан ту фикр накӣ ки ба ин кор анҷом медиҳӣ ва ту баранда мешавӣ ба худо қасами мардуми мо ӯ мардум нестанд ӯ мардум партия доранд мо ту мора фикр накӣ ки тари модару номусо иноро мо меқапем мебарем ба худо қасам ба корҳои даст мезанем ки пушаймон меше ба коре кардагитон пушаймон меше барои ҳамин устод ба ҳамон вақте ки ё дар масҷид дар ҳамон девори масҷид меган мемезан ё уже дар девори масҷид мешитаган ҳамон вақте ки дар масҷид консерт доданд ё уже хати қирмизам гузаштанд ки устод ман ҳамчун ҷавон ман мегӯям ки ҳамин асҳоби ҳамин дандонома тест кардаги барои ҳамин ҳоҷи Мирзову муллои Бухтариву қавру балое ки имрӯз ё Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ӯ ҳимоят мекунанд як муллое ки вайора миллион тоҷико гӯш мекунад ва дар во эътиқод дора ӯ муллоҳои шикампарасти жулудкапараст ки дар хонаи мардум ҳамун фарзандои ҳамун одам гӯшта ба сол мо дидаг нест гӯшти пеша меора ҳамин ҳайвонро мета мехӯра не ки бо дар ҳадди сархон дар намакдон ҳамин мо тоҷико мегӯем дар намакдон туфка мекунӣ ҳам мехӯри дар намакдон туфка ё ҳам дар намакдони мардуми тоҷик туфка аган беномусои беғайратҳо барои ҳамин муллоҳоро мо ҳамин Эмомалӣ Раҳмон ҳамаро ба ҳамин мулло овардам барои бародар ман дар данғара гуфтем ки мо зидди ҳастем ки сатрои ҳамин хоҳар апои моро бигиранд ана ин мулло бировардан моро гардонданд ки Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳод кайсаҳа рӯз накунед Малайзияда ҷиҳод кард Қазоқистонда ҷиҳод кард ки гуфт исломай хе гуфт ухе гуфт барои ҳамин мо ин результата рӯз дидестем ина кира мегӯй нафаҳмидам мегӯм ки дар данғара мо мехестем ки зидди ки ҳамин накунем мисол масҷиди мо мактаби мо омадан гуфтанд ки сатри ҳиҷоба талабаҳо гирифтанд мо гуфтем ки охи зидди ислома гуфт не Эмомалӣ Раҳмон ҳечи нагӯем ин ҷиҳод кард ана ин муллоҳо гуфтанд дурустай бародаро воқеан иное ки чуне ки барои бадахшониҳо барои бузург гуфтам ана мутанноми ҳар як ҳамон молову ҳар як чопрӯсе ки дар хидмати Раҳмон ҳастанд дар таърихи ин миллат инҳо сабтанд бале бародар бахшиша дар ино сабт нашаванд ҳатман инҳо сабтанд ва ҳатман инҳо барои ин миллат номҳошон муайянанд маслан ина Мавлаи Бухтарӣ дар Москва бечора касали геморрой шудааст оператсия кунӣ омадааст вақте ки мегӯ Тоҷикистон тинҷай мара намебине кабири матрам мекун вақте ки мезани ранги рекет баъд ҳамун геморройта да ҳамун бохтар чита оператсия накарди геморрой оператсия кунӣ Россия омадӣ бале ман гуфтесам бизора маълумот метиҳам Мавлаи Бухтарӣ дар Россия дар Москва буд 4-5 рӯз пеш геморройша оператсия кунӣ омадагиай геморрой вақти кӯбакам худо намедонам ё ҳаки геморрой мешаванд ҳамавун мисол не ки охи ман ягон хел ханда нест не ки геморройта дар ҳамун Қурған чӣ оператсия накарди дар Қурған қай дар Бохтар нест дар масалан ҳамун минтақаи худа дар Бохтаре ки Қурғонтепа маркази вилоята чида геморройта дар Қарабуло наомадӣ оператсия кунӣ чида дар Қарабуло Душанбе наомадӣ оператсия кунӣ беҳишти рӯи замин оператсия кунӣ омадаги бачаҳто агар яъне ки бире хабар бигирем Мавлаи Бухтариро бире пешаш бигӣ ки пешвои миллат хуб боша ватан тинч боша ватан ором боша чида то омадай дар Москва геморрой оператсия карда
این هم مولای بختری هر یه نفر این ای حاجی میرزاش ای تمام مردمی که همی در تاجیکستان هستن و طرفدار رحمان رو گام میزنن این بچه‌ها برادران هستن چی امنیتی چی غیر امنیتی چی معلومات رو میرسونن که فلانی در چی است در مسکو است در فلان جا فلان بیمارخانه داره اول بود افکار شد تصدیق ما بالینسش هم معین نکنیم و میگم تو در برنامه میبری موجود که بره خبر بگیره مولای بختری را بره خبرش بگیره فهمه هیچی گفای چی خبره ҳамун мачи да мешинанд минбари расулуллоҳ да ҳамун мачи да минбари расулуллоҳ да мешинанд эъмаи раҳмона таъриф мекунанд устод дар ҳама ҷои тоҷикистон ҳамин кор шидеста 100%. барои ҳамин камтар калатона кор бифармоед ки пага дер шавад баъд дигар ба додтон на эъмалӣ мерасад на муҳаммад иқбол мерасад на муҳиддин кабирӣ на шавқату на ашуруф ин ман милода дандоном тез истодагия ки риш аям риш мегӯ кашошон кунем کان درسته برادر گرامی ان شاء الله که همش خوب میشود